گفتار 19 اسرار کاشین‌ها. баъди ношто рӯи ҳавлӣ ва танкӯчаро об задем. Дилафрӯз дар пеши мели обгузар чойнику пиёла мешуст. Ба ҳавлии аскар даромад. Аз институти бостоншиносӣ ҳанӯз хабаре набуд. Бинобар ҳамин имрӯз мебоист ману аскар ба назди муаллим ба қозода мерафтем. Аскар дар лаби кат менишаст. ман либосамро иваз кардам. дуямон ба роҳ даромада ба ҳавлии муаллим омадем. дар дасташ мӯйқалам, девори пешайвонашро гулкорӣ мекард. манзараҳои кашидаи ӯ басо ҷоннок, ҷозибадор буданд. аз дуртар аз саҳни ҳавлӣ зинда бар ин менамуданд. ассалому алайкум муаллим, нидо баровардем мо. канӣ монда набошед. муаллим як қад парида ба қафо тоб хӯрду моро дид. аз болои харак фаромад. ва алайкум барсалом. вай дастҳоямонро як фишурд. марҳамат, биёетон, биёетон. ҳарчанд розӣ нашавем ҳам муаллим ба ҷону ҳоламон намонда боз ба назди мизи рӯи ҳавлӣ шинонд. номи фарзандашро гирифта садо баровард. боз ҳамон духтарчаи фатиламӯ чою дастархон овард. муаллим бо табассум узр хост аскар. шуморо аз кор мондем дия? ҳеҷ боке не. бепарвоёна даст афшонд вай. кори олам тамом намешавад. аммо чорта чақчақ карданам он ғанимат. ба қавле асбобҳоямон ором мегиранд. сонӣ бо қувваи наву тоза ба кор шурӯъ мекунем. хуш, таътилатон чӣ тур? зеғ нашудетон? ба зеғ шудан вақтамон намерасад муаллим, хандид аскар. дирӯз ба назди тағо бобом устор аҳмад рафтем. аз он кас фаҳмидем ки падаратон наққоши номии шаҳрамон буданд. устор аҳмад дуруст гуфтанд. бо табассум иқрор шуд муаллим. наққошӣ ба ман касби меросӣ. раҳмати падарам то дами маргашон мӯйқаламро аз даст намонданд. ман ҳам дар ҷавониам наққош будам. то ба мактаби олӣ даромадан ба корҳояшон ёрӣ медодам. ҳамроҳ гул мекашидем, гаҷ мебуридем. вақт ёфта баъзан кошинпазӣ ҳам мекардем. хуш, шарм надошта гап задан гиретон. бо чӣ хизмат омадетон? хизмат некӯя муаллим, шармгинона хандид аскар. ду савол сари моро ба дард меорад. аввало ба мо фаҳмонед ки арки Темурланг дар куҷои шаҳрамон буду дар дохилаш чиҳо дошт. дуюм, аз сурати солҳои 20-уми музеи кишваршиносӣ маълум гардид ки масҷиду мадрасаҳои шаҳрамон хеле фаротар буданд. раҳмат ба ҳукуматамон ки қисми зиёди онҳоро таъмир намуда аз будаш зиёдтар карданд. саҳни регистон ба ин мисол шуда метавонад. масҷиди бибихониму шоҳи зиндаро ҳамоно таъмир доранд, вале як норасоии ҷузъӣ алами касро мебиёрад. дурусттараш ба равоқу гумбази мадрасаҳо нигоҳ карда таби кас хира мегардад. ба таъмир карданашон 3 сол пур нашудааст, аммо рӯи баъзе нақшҳо шӯр зада сири кошинҳояшон парида шабоҳати фатиракро доранд. нахуд ки олимонамон ҳанӯз ранги ҳақиқии онро наёфта бошанд. аз ин мебарояд ки хокашро аз чину рангашро аз мулки турк оваранда бо шири шутури арабистон омезонда кошини доштнок пазондани Темурланг рост будааст дия? аввалан ба ман ҳаминро гӯетон бачаҳо. ба рӯямон ҷиддӣ нигоҳ кард ба қозода. ин гапҳо барои чӣ лозим шуданд? ман ба ҳунари кошинпазӣ ҳаваси калон дорам муаллим, гуфт дар ҷавоб ҷурам. дар дилам орзуе ҷӯш мезанад ки ранги асилу хокаи беҳтаринро ёбам. кошинҳои сирдори пухтаам асрҳои аср дар равоқу гумбази мадрасаҳо ҷило диҳанд. ин тавр гӯетон дия? бисёр нағз. ду ҷура дар дил ду орзуи нек доретон. мамнун шуд муаллим. якетон гузаштаи шаҳрамонро равшан карданиву дуюматон санъати меъмории онро ба дараҷаи баланд бардоштанӣ. офарин. шумоёнро бо нияти неку орзуҳои калон табрик мекунам бачаҳо. раҳмат ба шумо, гуфтем мо. канӣ марҳамат, ба дастархон таклиф намуд ӯ. аз шириниҳо гиретон як пиёлагӣ чой нӯшем? аввал таом, баъд калом мегӯянд. ман чой мерехтам. аскар лаби нонро шикаста аз он порае бадаҳонаш андохт. муаллим чойи пиёлашро ҳурд кашиду ба гап даромад. аввало ба суоли якуматон ҷавоб медиҳам, гуфт вай. аз таърихи Самарқанд маълум ки дар шаҳрамон ду арк вуҷуд дошт.
аз онҳо қадимтаринаш арки Афросиёб ба шумор меравад, ки вайронаҳояшро ҳанӯз мебинем. дуюминашро арки Темурланг меноманд. вай дар миёнҷои шаҳр дар теппақурғон воқеъ гардида 34 гектар майдонро дар бар мегирифт. ҳисори атрофаш баланд буд. гирдогирди онро хандақҳои пуроб мепечонданд. ҷанговарони мусаллаҳ ҳисорро посбонӣ мекарданд. маҳкамҳои давлатӣ, устухонаҳои силоҳсозӣ, пулзарбкунӣ, зиндон ва кӯксарою бӯстонсарой ҳама дар дохили арк буданд. саройҳои мунаққиши чорошона, ки аз чандин фарсанг роҳ менамуданд, бо баландӣ ва зебоияшон ба шаҳр шукӯҳ медоданд. дар бораи саройҳо нақлу ривоятҳои бисёре ҳастанд. дар яке онҳо гуфта мешавад, ки гӯё Темурланг аз Хитой булури кабуд оварда деворҳои сарояшро бо он нақшкорӣ кунондааст. аз ин ҷост, ки он номи Кӯксаройро гирифтааст. бӯстонсарой ҳам дар зебоӣ аз вай мондагӣ надошт. афсӯс, ки онҳо то рӯзҳои мо нарасидаанд. хокаи нақшҳоро аз чину рангашро аз мулки Темург овардани Темурланг як дараҷа афсона бар ин менамояд бачаҳо. нақлашро давом дод муаллим. лекин Горки бузург дар зери афсонаҳо ҳақиқат мехобанд гуфта буд, балки он гапҳо асосе доштагистанд. ба худатон ҳам маълум, ки аз дасти Темурланг ҳама кор меомад. вай юришҳои зиёд карда ба як ҳисоб устоҳои беҳтарини рӯи оламро дар Самарқанд ҷамъ карда буд. ҳамин тавр шудан пас устоҳо бо худ анҷом рангу хокаҳои беҳтаринро овардагистияндия. лекин гап фақат ба хокаву ранг не. агар ба нақшкории масҷиду мадрасаҳо зеҳн монетон, мебинетон, ки ҷо-ҷои онҳо нам кашиданд. гумон мекунетон, ки аз паси онҳо милли обгузаро ҷо карданду аз ягон ҷояш дарз рафта аз он деворҳо нам гирифтанд. вале дар асл ин тавр не. дар он баландӣ на милли обгузар ҳасту на об. аммо гилҳое, ки барои лои кошин мебиёранд, аз ҳад зиёд сернамаканд. илова бар ҳамин, лои кошинро муддаои таб лагат карда намепазонанд. барои он ки ҳарчи тезтар тайёр шаванд, ҳарорати худмонро якбора ба 1000 дараҷа мерасонанд. кошинҳо гӯё дар як муддати кӯтоҳ мепазанд, вале дохилашон хом. баъзеашон кулухи сурхи танӯрро мемонад. ниҳоят устоҳо ба болои ҳавозаҳо баромада кошинҳои сирдорро ба гумбазу девори мадрасаҳо мечаспонанд. рӯзҳои аввал онҳо зебо дар шӯлаи офтоб ҷило медиҳанд, ҳушу хаёли одамро мегиранд. солҳо мегузаранд, кошинҳои хом аз ҳаво намигариро ҷамида намакашон рӯ мезанад, сирҳояшонро мепаронанд. ҳусну қубҳи бинои кошинкорӣ меравад. гумбазҳо ба рӯи фатирак монанд мешаванд. аз рӯи гапатон, гуфт аскар, барои лои кошинҳо гили бенамак дар кор будаастия? гил ҳеҷ гоҳ бенамак намешавад, аскар. ӯро ислоҳ намуд муаллим. аммо онро санҷида аз баландӣ аз ҷои варақи замин гирифтан дар кор, ки нисбатан камтар намак дорад. вале ҳаминро фаромӯш накунедон, ки барои дарозумрии кошинҳои сирдор фақат камнамакӣ гил кифоя намекунад. боз чӣ кор кардан дар кор, муаллим? пурсид аскар. мумкин бошад аз як сар бо тафсилоташ гӯед, ки ман... муаллим бо нӯги ангуштонаш пешонаашро хорид. дақиқае ба нақшҳои айвонаш нигарист. аз афтикор вай гапҳои мегуфтагиашро ба ёдаш меовард. солҳои бачагиам бо падарам кошинпазӣ мекардем, гуфт ӯ. мошин кам буд. аз ин ҷост, ки бо харароба ба пуштаи Афросиёб рафта гили варақи обнарасидагӣ меовардем. онро майда карда аз ғалбери тангчашм мегузарондему ба 3 сатил 1 сатил гилмояи тар қатӣ мекардем. лой мешуд. ба назарам падарам одами бераҳм ва хасис менамуд. боиси ин гапам он аст, ки гӯё обро мехарида бошем, ба лой канда канда кам кам меандохт. маро маҷбур мекард, ки бо почакӣ задан аз хоки нам лой созам. баъзан монда мешудам, худаш ба лой медаромад. бо тамоми қуввааш почакӣ мезад. онро дам ба дам рӯгардон мекард. аз як ҷо ба ҷои дигар мегузашт, то ки намакаш ба замин гузараду лой тоза шавад. мо навбат бо навбат почакӣ мезадем. рӯзҳои дарози тобистон бегоҳ мешуду мо аз даруни он намебаромадем. лой ба дараҷае мепухт, ки хамири сахтро мемонд. ба дасту поямон ҳам ба асбобҳо ҳам намечаспид.
падарам онро бо чизи ғафсе печонда то пагоҳ мемонд. мегуфт ки замонҳои пеш лои кошинро 3 шабу 3 рӯз дам мекарданд, лекин мо пагоҳӣ омада дамашро мекушодему боз почакӣ мезадем. сонӣ ба андозаи оҳанин гузашта, падарам онро бо корди тез чунон рост ва устокорона мебурид ки аз ҳамдигар мӯй бар ин ҳам фарқ намекарданд. лой намуди кошинро мегирифт. онҳоро дар ҷои соя қатор чида мехушкондему баъд дар хумдон мепухтем. кошин ду нав мешавад: бесир ва сирдор. пеш аз кошини сирдорро фаҳмидан, худи сирро донистан дар кор ки онро чӣ нав тайёр мекунанд. аз омехтаи гили сафеду хокаи реги сафед ранге ба вуҷуд меояд ки дар ҳунари кошинпазӣ ангобаш меноманд. зотан ба сир агар ангобро бисёртар қатъӣ кунанд, кошинро равшан, ҷилодиҳанда мегардонад. аз ин ҷост ки кошинҳои даври суғдҳо бисёр шаффофи тобовар буданд. 12-13 асри инҷониб дар зери хок хобида бошанд ҳам ҳаргиз намуди аслиро гум накарданд. кошинҳои дирӯз пухтагӣ бар ин ҷило медиҳанд. ба ин кошинҳои аз Афросиёб баромада мисоланд. бо забони дароз метавон гуфт ки олимон таркиби кимиёвии сири кошинҳоро кайҳо муқаррар намуданд. кошинпазҳо ба он аз таҷрибаи бои гузаштаамон истифода бурда, ба ангоб хокаи ишқор, шиша, реги сафедро дар миқдори муайян ҳамроҳ карда, сирро ба вуҷуд меоранд. рӯи кошинро 2 маротиба ба он ғӯтонда мегиранд. рангин мешавад. баъд аз хушкондан дар хумдон мепазанд. ранги рӯи кошин ба сир табдил меёбад. кошини сирдор ба вуҷуд меояд. ба таркиби дар боло гуфтаамон, хокистари мис ва қалъагиро махлут созед. кошини сирдори осмонӣ ранг, яъне фирӯза лоҷувардро андозед. кабуташ ҳосил мегардад. устои кошинпаз ба он эътибор доданаш дар кор ки дар хока ғуруша намонад. агар дар дохили сири кошин арзан бар ин сангреза монад, тамом, вай ба таъсири нам ёзида сирро фавран мепаронад. кошин нуқсдор мешавад. замонҳои пеш хишт ва кошинҳоро ба оташи янтоқ мепухтанд. бо вуҷуди он гармиро оҳиста оҳиста мебардоштанд. дар давоми ҳафта оташи хумдон хомӯш намешуд. ҳарорати хумдони кошинпазӣ ба 1100 дараҷа мерасид. пас аз фосилае алавро суст мекарданд. рӯзҳо мегузаштанд. хумдон хунук мешуд. кошинҳои сирдорро мебароварданд. ҳама ҷояш як хел. аз сурхӣ гузашта зардча метобиданд. мисли чинии хитоӣ ҷирингос мезад. ба санг занед, сангро мешикаст. 3 шабу 3 рӯз дар об монед ҳам ба мағзи кошин нам намегузашт. дар айни ҳол технологияи хиштбазӣ ҳам кошинпазӣ ҳам такомул ёфт. онҳоро бо гармии баланд бо қувваи электр мепазанд. ҳарорати хумдонро дар муддати кӯтоҳ ба 1100 дараҷа мебароранд. паҳлӯҳои кошин сурх мешавад, аммо мағзаш хом мемонад. дар ҷои баланд дар танаи девор намро мекашад. аз байн 4-5 сол нагузашта сири рӯяш мерезад. ман бо ин гапҳо гуфтанӣ нестам ки хишту кошинҳои сирдорро бо янтоқ пазанд ки кори хандаовар, лекин устоҳои кошинпаз гармиро оҳиста оҳиста бардошта ба он муваффақ шуданашон дар кор ки кошинҳои сирдор муддаои таб пухта гарданд. баъд намро намегиранд. сири рӯяш намепарад. умри дароз мебинад. ба шумо ҳазор раҳмат муаллим. изҳори миннатдорӣ кард аскар. гапҳои нашундаамонро аз шумо фаҳмидем. калон шаваму кошинпазиро ба худ касб кунам, албатта ба усули таҷрибаҳои гузаштагиамон амал мекунам, то ки кошинҳои сирдори пухтагиам аз қасру саройҳо дида зиёдтар умр бинанд. бале, аз ҳаяҷон ба ваҷ омада ба китфи аскар таб-таб зад муаллим. ҳамааш ба худат, ба ғайрату шуҷоатат вобаста. агар бо ҳалолкорӣ аз таҳи дил кӯшӣ, ба ҳама орзуву умедҳоят мерасӣ. вай ҳамин гапҳоро гуфту ба сӯи хонааш рафт. аз байн чанд дақиқа гузашт. мо хестанамонро ҳам нишастанамонро ҳам намедонистем. ниҳоят муаллим дар дасташ 2 китоб ба наздамон омад. якеаш Ленинграду, дуюмаш Киев ном дошт. муқоваҳояшон ғафси суратдор буданд. муаллим Ленинградро ба ману Киевро ба аскар дод. аз ман ба шумоён ёдгорӣ бачаҳо, гуфт вай.
агар онҳоро бо диққат хонетон, меҳратон ба Самарқанд дучанд меафзояд. Саломат бошед муаллим. Дастҳоямонро ба болои сина гузоштем. ба ҳама маслиҳатҳоятон амал мекунем. То боздид. идома дорад.